пешниҳоди продюсерони туркия чанди пеш дар сомонаҳои иҷтимоӣ паҳн гашт чӣ шуд? бояд муҳимае ман мерафтам барои оне ки бояд аз ман барои яъне либоси он нақши маликае ки ман меофарам барои ана ҳамон либос ман бояд мерафтам барои он ки боз аз нав пардозгарӣ мекарданд, вале ин каме қафо монд, яъне дар моҳи тирамоҳ моҳашро намегӯям, аз он хавотирам ки боз чашм накунанд ва боз раҳои ман баста нашавад, чун мегӯянд ки агар хоҳӣ ки ба мақсадат бирасӣ, агар хоҳӣ ки ҳамон орзуе ки ту дорӣ ҷомаи амал кушад, бояд хапу хомӯш ба ягон кас ту овозаро паҳн накунӣ. Вале бо вуҷуди он худо мегӯм агар он ҷо ки рафтам, дар он ҷо нақш ки офаридам, албатта ки ин як бурди ман нест, ин бурди тамоми мардуми Тоҷикистон аст. фикр мекунам агар ҳамин нақша, яъне агар ҳамин нақшаи онҳо шаваду ман он ҷо сафар кунам, ҳамин гуна шуданаш мумкин ки оҳиста-оҳиста ман метавонам боз ҳам аз Тоҷикистони худ ҳунармандои дигарро ҳам ба он ҷо ҷалб кунам. Яъне бояд як гӯем риштае пайдо шавад. Шумо филмҳои туркиро тамошо мекунед? Бале, тамошо мекунам, вале на ҳама филмҳояшонро. Ман як филме дида будам ки «Великолепный век» ном дошт. Онро тамошо карда будам ки то соати 3-4 субҳ он дар медонед тамоми диққати маро ба худ ҷалб кард, яъне худи таърих, худи бозии ҳунармандони туркиё. Албатта ки тамошо мекунам, ҳоло бошад филми боз ҳам таърихӣ ки дар бораи қаҳрамони Турция ҳаст, Эртугрул ном дорад. Як гӯем мард қавми худро, тамоми қавмҳоро ҷамъ кард ва он шуд Османская империя. Яъне ана ҳамин Турсие ки ҳозира ҳаст, гӯем ана ҳамон қаҳрамон бо писари худ Осмон ана ҳамин Туркиёро гӯем як давлат кард. Як давлати дар ҳақиқат давлати бениҳоят гӯем бузургу бениҳоят бо иқтисоди худ, бо фарҳанги худ, дар ҳама ҷода онҳо ҳоло пешсаф ҳастанд ва мехостам ки дар мо дар Тоҷикистони мо ҳамин гуна силсила филмҳо ба сабт гирифта шаванд, чун мо ҳам қаҳрамонҳои хеле дӯстдоштанӣ дорем, қаҳрамонҳои хеле бузурги таърихӣ дорем ки яке аз Куруши Кабир аст, Спитамен аст, Темурмалик аст, Исмоили Сомонӣ аст. Яъне бояд таърихи худро зинда кард ки тамоми дунё ҳам аз таърихи тоҷикон огоҳ бошад. Шумо ки як зани хеле муваффақ ҳастед, муваффақияти худро дар чӣ меҳисобед? Гулноза ҷон, ҳар як шахс бояд муваффақияти худро дар меҳнати худ, яъне вақте ки ту нисбати касбу корат ҳурмату эҳтиром дошта бошӣ, дӯст дошта бошӣ, халтура накунӣ ва бо ҳамин қалбат тоза покиза кор кунӣ, албатта муваффақ мешӣ, новобаста аз ҳамон ҷодаи касбат.